Воқеан, оила сарчашмаи саодати беинтиҳост. Салом, бинандагони азиз! Барномаи «Назаре ба зиндагӣ» манзури шумост. Имрӯз мо тасмим гирифтем дар барнома бо як оилае, ки зиндагиашон шоёни ибрат аст, доир ба устувории оилаву оиладорӣ ҳамсӯҳбат кардем. Моро пайгирӣ кунед. Ассалому алайкум. Мо аз телевизиони «Ҳафтситора», ҳайати барномаи «Назаре ба зиндагӣ». Ҳаматон хушомадтон, марҳамат кунед, бетон. Мо тариқи телефон ҳарду суҳбат доштем. Шумо аз омадани мо бохабар ҳастед, лекин ҳамсаратонро намебинам. Барои чӣ? Ҳаминҷанда, ҳаминҷанда, маълум. Ҳаминҷа. Бигӯед, ки умуман ҳамсаратонро дар зиндагӣ чӣ гуфта ном мегиред? Ҷонакам мегӯям. Рост? Рост, рост, рост. Биёед, як бор таклиф кунед ҳамсаратонро. Ҷонакам, биё. Ассалому алайкум. Шумо саломат ҳастед? Шумо шунидед, чӣ гуна шуморо фарёд карданд? Чизе гум, пир шудам, баъд одам меҳрибон мешудааст, хеле кадавай мекунад, ҷонакам. Шумо чӣ? Манам мӯли вақт ҷонакам мегӯям. Рост? Дадош мегӯям, бувош мегӯям, писарам номаша мегӯям, Фарҳодҷон гуфта ҷиғ мезанам. Ҳама хеле када мешинем дакун. Умуман, ҳурмату эҳтиром нисбат ба ҳамдигар аз ҳамин муроҷиат оғоз меёбад, ҳамин тавр не? Ҳа, агар нағз муомила кунӣ, вай одамам шумо вай хеле муомилаанда мешаванд. Якон ҳаракат мекунем, якдиге фаҳмидам ба якдиге, иззату икром кардам ба. Ҳаётамон нағз, худо шукр, худо шукр. Якдигар фаҳм мешавад, нағз мешавад, худо шукр. Мана пенсионер ҳардамоям. Истиқоматкунандагони ҷамоати Ёва Худойбердӣ Тоҷибоев ва Санавбар Тоҷибоева қариб 40 сол мешавад, самимонаву меҳрубонона ва зебову хушбахтона зиндагонӣ мекунанд. Онҳо соҳиби се фарзанд ва набираҳо мебошанд. Ин оила бо рафтору кирдору муносибатҳои ибратбахш байни мардуми маҳал эътибори хосае доранд. Бинандагони азиз, ҳамсӯҳбатони мо ҳастанд имрӯз Худойбердӣ Тоҷибоев ва Санавбар Тоҷибоева. Падару модари азиз, бигӯед, ки чанд сол бо ҳам зиндагӣ доред? Худо хоҳад, ҳамин сентябр ба 40 сол мешавад зиндагонӣ кардаги мо. Падари азиз, кадом хислати ҳамсаратон ба пойдории оила сабаб гардид? Ҳамин оиладорам қаҳрамонӣ шуд, то замон ба қаҳрамонӣ шуд. Оила доштам, мустаҳкам доштам, амадак мешавад, азонак мешавад, ҳам дигар якдигар вобаста шавад, нағз мешавад. Муаллимаи азиз, ба ин савол аз шумо низ ҷавоб мепурсем. Кадом мана хислати ҳамсаратон ба пойдории оила сабаб гардид? Ҳама вақт хоная сахт меқапанд, ҳасти нестива нигоҳ мекунанд, бачаҳоя ҳамаша иззату икром карда пешвоз мегиранд, вай мекунанд. Якдиги моя мефаҳмем, як гап кардӣ, хелак вай нест, намедонам, намемонам, ин хелак гапамон нест, ҳисоб якдиги моя мефаҳмем. Дар оилаи шумо якдигарфаҳмӣ ҳаст, аммо дар сурати ба миён омадани нофаҳмиҳо ё ин ки мушкилиҳо чӣ гуна муносибат мекунед? Кӣ бештар гузашт мекунад? Хелак вақтанда занак ҳама вақт муомилаша нағз карданаш дар кор. Сони ҳамн вақтанда оиланда ҳама вақт нағзе мебуравад. Агар манша кунед, гапгаронӣ кунед, ҳичи нағзева намебиёрад. Ҳиссиёти модарам ҳам хеле баландтар буд, ки падарам ҳамту мошини омаданашона фаҳма, агар уже хурсандона пешвоз гирифта вай мекарданд, ки вай монда шуда омадан гуфта. Ман то ҳамин дараҷаи модарам бо ин када наметавонам мисоланда ва и худамба, шавҳари худамба то ҳамин дараҷа када наметавонам, лекин ҳаракат мекунам, ки модарам бо ин ва шавҳарам ҳамихе пешвоз гирам, ҳамихе оилаҳои намунавӣ шавам. То ҳол дар бораи модарам ҳамихе мекунанд, ки зиндагӣ ва ҳама вақт шавҳара гапашон як вай якум ҷо истад. Ҳама вақт хони модарат ба меомадагӣ бошӣ, ягон кор мекардагӣ бошӣ, аввал иҷозати Шавҳар бигзор, ки ани шавҳар бошад, якум ани шавҳар, на балки мо гуфта, ҳамихе насиҳатҳо мекунад. Ҳамиҳо акун назар ба гифта, ҳамиҳое зиндагӣ пеш мебарем. Мушкили миён бо омдама занак гузашт мекунад. Ҳаме баъз нафаҳмида гавза монад, нафаҳмида шуда мемонад, нафаҳмида шуда мемонад, занак бадош монад ҳамбе. Ҳама вақт якум ман овоз мекунам. Аку хонанда ягон чизе гирим ё нагирим, ба гап гирехта монад. Не гуфтам, баъд аз як зум бо гавзда бурафтам, не гуфтам, неда гуфтаги боин. Акун ҳисобе ягон бор ароз када гаштаги рӯзам нест аст. Ҳамин заводи гапа мо гирехтм, як зумба бо гавзда бурафтам мегирам. Ман якум ман худам пешшонба мерам, гавзда бурафтам мегирам. Ин хелак арозамон нест аст. Акун ами рӯзғор ба ина харим ва я харим, инҷиша фасон кунем, ҳами хелак гаппа гапа мо гирехта мемонад. Беваи ҳичи вайба не, ҳамун хелак бо ҳа гапи ва ё тӯғри мегӯям, гавзда бурафтам мегирам ман. Яъне ки ҳама сухани шавҳарро қабул мекунед ба хубиаш. Ин ҳама ба кадом хотир аст, ба фикри шумо? Акун мана иззат мекунам, манам ва ё иззат мекунам, ҳамин хотира. Акун ягон бор ҷангу ҷанҷол намекунам. Ҷошомдаги моям манам гузашт мекунам. Маълима, гузашт монед, тӯғри бошад, тӯғри тӯғри муносибат монед, гузашт мӯлтар монад. Биёед, аз оғози ҳаёти мустақилона каме суҳбат кунем. Чӣ гуна шинос шуда будед? Барои чӣ механдед? Мо ҳамсоя ва келин шуда. Акун ҳисоби ман хонам се чорта дар ӯсунанда, ино инҷанда. Акун чизе гум, ино афғонба хизмат кардагӣ, қариб шишма боим бевақттар омда. Ман ҳаминҷа гузашта бурафтам мегирифтам. Худо раҳмати бувам ам хелак дида монда, мана маъқул карда омдагишон кади. Акун ман ба рафтагӣ, ҳа, хушдомана ҳам хелак. Акун ҳамин кади якта шуда. Акун моҳона тақдирамоя якта кадан. Ман ҳаминҷа мегузаштам, салом алейк када гузашта мебурафтам. Акун ҳамуна дида монда, сиёқам маъқул кадам. Арби омдам, вам гуфтанд, ки якта келин ёфта мондагӣ. Ман ӯи хаёли хонадор шавид, не, ҳоли не, мол кор монам, пул меёвам, чиз меёвам, намехелам мекунад ҳар як. Вам гуфтанд, ки ман кампер шуда мондам, ман вай монда шуда мондам, келин ёфта мондам. Ман гуфтам, худот бошад, шуд, кемчам боем бошад, шуд, ҳамихел бошад, шуд. Гуфтам, келиноям, зани аком, ҳамуно боем шуд, шуд, гуфтам. Сон не, вам рафт, як бор ба ҳашт шуд, сон тӯй карда. Як бор ба ҳашт шуд? Не, ҳай, ду се бор мерада, маъқул кардам, дидам. Сон ман гуфтам, манам як бор биром бенам, майлаш, мегуфтам, майлаш. Сон буромда дидам, мегифтагӣ, ман буромда дидам, не, равиш дуруст, хай, дидам, маъқул кардам. Чӣ хел, дар куҷо вохӯрдед? Кӯча монда, кӯча монда дидам, маъқул кардам, ёш буд. Ҳозирам ёшку ҷавон? Ҳозирам ҳама ёш мегӯяд, ҳама ёш мегӯяд. Не, ба қувват, танаш сиҳат, худо шукр, ҳадамам танамо сиҳат будагиш, шукр. Хонашон будагишанам намедонистам, рости гап. Дар ҳамсоягӣ зиндагӣ доштеду, лекин намешинохтед? Не, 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 ин хелак ваё набуд. Шумоён соҳиби чанд фарзанду набера ҳастед? Сета фарзандам ҳай, як писару ду духтарам ҳай, 11та небарам ҳай. Аз тарафи падару модарам рост, ҳама вақт рост гӯӣ, агар ҳама вақт пеш бимерӣ, мегӯя. Модарам ягон бор дурӯғ гуфта наметавонад, ҳамту дурӯғгӯ, ҳама сифаташон монанда ҳай, дарро секин сурх шуда вай мешавам. Наметавонам дурӯғ гуфта, як киса унту фиреб дода ё вай када наметавонам, ҳама дарро сурх мешавам. Модарамам ҳамихе, ҳамин ҷиҳаташон ман ба вай ки дурӯғ гуфта наметавонам, эхе якдигар фаҳме. Саломатӣ, умри дароз, ҳамин дуои падари модар, ки мо зинда чӣ қадар шуд, ҳамин ҳамаш опуштида дуои баваде, ҳамин. Саломат бошанд. Модарам фақат ростқавл бош, ростгӯй бош, сухани зебо фақат аз тарафи ту шава, на балки аз тарафи дигар кас умед кунӣ, фақат аз тарафи ту шава. Ҳамеша дар сари мо саробон бошад, дуогӯи мо бошанд, ҳамеша сарбаланд бошанд. Аз доштани чунин падару модари меҳрибон ифтихор дорам. Рӯи гандум дорию чашмони ҷоду нозанин, мекуши охир маро бо теғи абру нозанин. Рӯи гандум дорию чашмони ҷоду нозанин, мекуши охир маро бо теғи абру нозанин. Шишта будам ними шаб, ки тақ-тақи дарвоза шуд. Шишта будам ними шаб, ки тақ-тақи дарвоза шуд. Омаданҳои ту ёд омад, хуморам тоза шуд. Омаданҳои ту ёд омад, хуморам тоза шуд. Дар зиёд маврид сабаби моҷаро дар оила ва ҳатто ҷудоии оилаҳо ин таъсири беруна мегардад. Дар чунин ҳолат барои дучор нашудан ба буҳрон муносибати ҳамсарон чӣ гуна бояд бошад? Масалан, ба сухани ягон кас даромада оила ҷанҷол мешавад ку, чӣ хел ҳамина бартараф мекунед? Он бестезаву принсипми, ягон ё шарт намондами, чӣ хел бартараф? Як каса гапаш кеди рафтан дар кор нест. Ҳисобе ҳамун одам нағзива вай кадосме, ҳамуна гапаш ба рафтан дар кору е не накун ин кора, е вай ба ту пас набиё, унту мунту гуфта вай кадагива даромданаш дар кор не. Ҳамин хонашанги одама гапаш ба дароз шуд, вай дига кӯча даромдаги вай ба ҳар хел гапа ёд дода, вая хонаша вайрон кадан ба худаша каллаша кор кунондан дар кор. Вай ҳеҷ вақт кӯчанги шуморо дӯст шуда наметавонад, ҳамин хонатонанги дӯст мешавад. Шумоя ҳам нағзива мебуровардаги ҳамун хонатон, ҳам гандагива мебуровардаги. Ҳамун кӯчанги акун ҳеҷ вақт вай када наметавонад. Вай чизе гӯ, як мақолаи тамошота бинам гуфтаги бо ин вай мекунад. Ҳамун бо ин ки ҳамин хонангӣ ҳеҷ вақт гандашав намегӯяд. Як доман пул чиқим када мебиду бурав, унту мунту гапа ҳеҷ вақт хонангӣ намегӯяд. Ҳаракат мекунад, ҳамин хона тинҷӣ бошад, амонӣ бошад, ҳамаш як диригишкади вай акун як диригиша фаҳмад, акун ҳисоби ҳаминда. Я дигар фаҳмишунаш накор, оила ҷудо то охири ва ҷудо шудан наконеда. Ман раиси маҳалла будам, 20 сол бо ин шудам ҳаминҷо. Ҳама ягон каса ҷудо кардагим не, ягон кас ҷудо шудашнам даври ман ягон намондам. Якташ буд, 20 сол вай буд, ҷудо шуда буд, ҳамаҳои пайваст карда мондем, пайваст карда мондем. Мана бачаҳош калон калон шуда, олиму доно шуда бирасос. Вай ба якдигар фаҳмишунаш накор, тоқат. Ҳаёт ҳамин, ҳаётам нодона знапояш ҳамин, ба тоқат кардан накор. Вай ҷудо шава, имрӯз бирава, пага биё, савдои гӯспанд неко, вай неко, соҳиби фарзанд шавад, соҳиби калон шавад. Вай ба худам тарафдор неяхта ҳам ҷудо шави ва оила вайрон шуда бирасос. Мен дидосем, оила вайрон шуда, вай ай вайрон шавад, нағз намебиёрад, нағз намебиёрад. Якдан ҳақ хуб гуфт, ҳақ хуб гуфта ки ҳеҷ ким ҳеҷ намеғалд. Акун ҳамун хонанги калон, ҳамун ёшоя раҳи рост ба дароварданаш дар кор. Ин кадагит маъқул не, ина накун, ин пагава ин хона вайрон шавад, ҷои нағз ба мереми неми гуфта вай ба фуроварданд. Якум акун чим кушода дидагӣ хонат ҳама вақт вай то охираша вай нағз мешавад. Вай дига оилава бо дуюм бор ин ҳеҷ вақт нағзива намебиёрад. Меҳри ҳамсарро ба ҳамсар чӣ меафзояд ё баръакс чӣ коста мегардонад? Акун шумо меҳрибонӣ кунед ва ёям меҳрибон, ман меҳрибонӣ кунам ва ёям меҳрибон. Акун якдириги моя фаҳмим, ҳаминаш вайда меҳрибонида. Худо, кош ки ҳеҷ оила вайрон нашавад, кӯдакони бегуноҳ дар кӯча сарсон нашавад. Эй Худо, кош ки ҳеҷ оила вайрон нашавад, кӯдакони бегуноҳ дар кӯча сарсон нашавад. Кори шайтон ҷудо кардани ҳар оила аст, кори шайтон ҷудо кардани ҳар оила аст. Эй Худо, одами бозичаи шайтон нашавад. Эй Худо, одами бозичаи шайтон нашавад. Дар парокандагӣ оила кӯшиш накунед, чунки вайрон шавад ободиаш осон нашавад. Дар парокандагӣ оила кӯшиш накунед, чунки вайрон шавад ободиаш осон нашавад. Ҳамдигар фаҳми намоеду вафодор шавед, ҳамдигар фаҳми намоеду вафодор шавед. Шахси бемеҳру вафо асло ба виҷдон нашавад. Шахси бемеҳру вафо асло ба виҷдон нашавад. Ҳар касе кард агар оилааш ро обод, дар дами пириаш аз карда пушаймон нашавад. Ҳар касе кард агар оилааш ро обод, дар дами пириаш аз карда пушаймон нашавад. Баҳри ояндаи фарзанд кунем андеша, баҳри ояндаи фарзанд кунем андеша, то ки дар насли навин тарбия вайрон нашавад. То ки дар насли навин тарбия вайрон нашавад. Эй Худо, кош ки ҳеҷ оила вайрон нашавад, кӯдакони бегуноҳ дар кӯча сарсон нашавад. Эй Худо, кош ки ҳеҷ оила вайрон нашавад, кӯдакони бегуноҳ дар кӯча сарсон нашавад. Дар бораи рашк чӣ фикр доред? Рашк мекардед ба ҳамдигар? Баъзе ёшинда мешуд, ёшинда мешуд. Корбонарам гуфтем, не, худо хоҳад, сек-секи вай ақлимо ай шуд. Як ду бор шудаги будем хела. Ман ки обнойба кор мекардам, саҳар ки хестам, модарам ҳаминҷа мегирифтан, гуром мебурафтан, оварда мемондан. Ҳам хелак буду. Акун корба мерафтам, мӯл мегуфтанд ки шин хонава, нарав корба мегуфтанд. Сони модарам мегуфтанд ки бега бега декрет ба мебурод. Чон мекунӣ ин хелак када мегуфтанд. Намегуфтанд ки рашкам омдост, намегуфтанд. Монам ёш будем. Акун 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 мефаҳмам ки ҳамунҷанда ва ё рашк мекардиену нарав мегуфтиян, гуфта ҳамун ба вай мекардам. Ҳам инҷа кӯча ҳамаш маҳаллаи худамо, ҳама ҳамсинифо ҳамин кӯчанда. Ҳамашон салом алейк мекардан. Ино ӯстар ба рафта қавоқ мекардан. Акун донам ки ҳамун рашк буда. А нағз дидана, а меҳрибонигӣ ҳами хелак мекардиян. Баъзе мардако ҳай ки ҳамун кӯчаваям ҷанҷол кардем. Ин хелак беасос ҷангу ҷанҷол дар кор не. Рашки вай накуна. Майлаш меҳрибон бошан якдигашон кадию рашки беасос дар кор не акун ҳисобе. Ман ҷавонам таклиф мекунам ки рашк накунад якдигашба. Якдигар фаҳмӣ шавад, якдигар муросо шавад, ҳамин хелак. Бо нигоҳи имрӯза ба оғози зиндагии худ назар намуда, ба ягон чиз афсӯс мехӯред? Не, афсӯс не. Аз зиндагии худамо афсӯс не, бутун афсӯс не. Хай, дунё омадем, бино шудем, калон шудем, оиладор, мана соҳиби се фарзанд, ман занам ҳай, худамо дуруст. Ҳамаш тани сеҳатанда. Тани сеҳат бошад, тани сеҳат бошад, корон пешанда. 18 сола, 20 сола бошам буд, ҳамина ман выбор мекардам. Дигар зан не. Маслиҳату насиҳати шумоён ба насли ҷавон дар оиладорӣ? Ин хелак якдиги кади гап гирезончак накуна, ина тай ва я тай накуна, ҳама вақт оилашон нағз гузашта мебаравад. Чизи чорами ёфт мешад. Мана кор кунад, мепӯшад, мепӯшад, мехарад, мехӯрад. Ҳаминда ҳамаш охи чизи чора. Бачаҳоя тарбияша када, бачаҳоя шукураша када, кор када гардан ҳаминаш беҳтар. Калон шуда омад, ябо якдигаре бенад. Якдигаре бенад, якдигареша бенад, маъқул кунад, адо баш гуронтияд. Маъқул накунад не. А худо шукр ҳамихе шудост, ҳамихе шудост. Якдигареша бенад. Сони чизи чорава ҷанҷол нашавад, маълима. Чизи чорава ҷанҷол нашавад. Унту накади, унту накади гап не. Ҳамон ҳамихе чиз буд? Иҷо буд. Ҳамаша худо мо ёфтем. Мебелам мехарем, дигарашам мегирем. Худо танисат бошад, кортон рафта истад. Ҳамона худаш пайдо шуда мемонад. Ман маслиҳат метиҳам ки ҷавонон пурбардошт бошанд. Ёшо якдигашонро фаҳманд, якдигашон кади меҳрибон шаванд. Ҳамин меҳрибон шавед, ҳама вақт коритон пешбарам мерад. Қош қавоқ кунед агар ичи инқита коритон раҳ рафтанашам қиин. Ташаккури зиёд барои иштирокатон дар барнома. Барои шумо азизон сеҳатмандии устуворро орзу мекунем. Бигзор ҳамин кошонаи ободу пурнуратон ҳамеша пурфайз бошад. Падари хонадон, марди хиратманд Худойбердӣ Тоҷибоев иштирокчии ҷанги Афғонистон мебошад. Дорандаи ифтихорномаву сипосномаҳои зиёд буда, зиндагиаш воқеан барои фарзандону набирагон дарси ҳаёт аст. Аз ман ба ту як насиҳат, эй дӯст, дар ҳурмати модару падар бош. Хоҳӣ ки Худо розӣ бошад, дар иззати модару падар бош. Аз баҳри ҳама Бо айнам умрои беҳтарина бена, илоҳим 63 солагишонро бо ҳам гузаронем, бо ҳамаи невараҳо. Падарам ҳама беҳтарин де. Ҳама ҷаҳон гузар кун, шукронаи мо. Умршон дароз бошад, ҳама калон кардан як боракак. Мо оли ба гуфти ваҳо ки дастҳои фарзанд нашудем де мега. Арзанда нашудем. Ҳоли мегиди ки коромо мӯл барои падару модаромо. Модарам ҳама хоксортарин де. Хай Аллоҳ умршонро дароз кунад. Дуогӯи ҳама вақт мо боша. Дарё дарё, дунё дунё, ман аз Худо хоҳам туро. Дар ғаму шодӣ қасам ки додӣ, ҳамеша ҳамроҳам туро. Дунё гар душмани мо шавад агар, биё ба чашмон. Воқеан, оилаи солим ин насли солим, ҷомеаи солим ва муҳити Солим аст. Бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи «Назаре ба зиндагӣ», ки манзури шумоён гардид. Хоҳони он ҳастем, ки назари ҳар як шахс дар зиндагӣ гуворову созанда бошад. Назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. Хайр. Пуровозаи аҷаб тозаи, ба дафтари дил варақ варақ таронаи, барои соҳил чу мавҷи ошиқонаи, ба ҷон фидои ҳикояти ишқи пуровозаи аҷаб тозаи.